топ 30 муддаиён барои тӯпи тиллоӣ маълум шуданд, ки дар он рӯйхат Месси, Холланд ва Мбаппе дар рӯйхати асосӣ ҷой гирифтаанд. Месси бо мунтахаби Аргентина қаҳрамони ҷаҳон гардид. Холланд бошад мавсими олӣ бо Манчестер Сити гузарониду 52 гол ба номаш муҳр зад. Криштиану Роналду имсол акнун дар ин рӯйхат нест. Тӯли 20 соли охир бори аввал номи ҳамлагари португалиро мо дар рақобати тӯпи тиллоӣ намебинем. Ин маънои онро дорад, ки футбол тағйир ёфта истодааст ва аз эраи Месси ва Роналду берун мешавад. Мухлисон аллакай оиди насли нав ҳарф мезананд, ки Холланд мисоли бузурги ин тағйирёбӣ аст. Дар ҳақиқат эраи зебоиро мо байни Мессию Роналду шоҳид гаштем. Онҳо саҳми бузурге дар рушди ин варзиш кардаанд. Агар Месси бо дриблингу бозисозиаш машҳур гашта бошад, Роналду бо формаи беҳтарин ва маҳорати голзаниаш писанди ҳаводоронаш гашт. Ҳарду якҷо 12 тӯпи тиллоиро соҳиб шуданд, ки 7тои он ба Месси ва 5тои дигараш ба Роналду тааллуқ дорад. Сабқати онҳо бо ҷолибияташ тамоми ҷаҳонро ба худ ҷалб мекард. Эл Классико бо иштироки Реал Мадрид ва Барселона ҳар навбат ҷашни футболи ҷаҳонӣ мешуд. Одамон дар кафеву пабу дигар ҷойҳо ҳамеша баҳс доштанд, ки кадом футболбоз беҳтарин дар ҷаҳон бошад. нақши сомонаҳои интернетӣ ҳам дар рушди футбол бо истифода аз ҳунари Месси ва Роналду калон мебошад. ҳама он шавқу рағбати ин легендаҳо боз дучанд мешавад ва насли нав нақши асосиро дар футбол ба худ мегирад. дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати Agix омода шудааст. рақобатҳои футболӣ ва дигар навъи варзишро бо хизматрасониҳо ва коэффициентҳои баланди ширкати Agix боз ҳам ҷолибтар гардонед. он ҷо регистратсия осон буда, пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё бароятон дастрас мебошад. ана барои обуначиёни канали Футбародарон бошад, иқдоми махсус омода намудаанд, ки дар аввалин пардохт бо промокоди TouchFood ба ҳисоби шумо то $100 бонус дода мешавад. силкаи заруриро дар комментария мегузорем. ба ҳама муваффақият. Роналду фаъолияташро дар чемпионати Арабистон идома медиҳад. Месси бошад ба Амрико сафар намуд. Акнун фурсати кашфи ситораҳои ҷадид омадааст, ки шӯру шавқи футболиро бештар созем. ҷоизаи навбатии тӯпи тиллоӣ ин гузаришро таъмин мекунад, бахусус агар Холланд соҳиби ҷоиза гардад. албатта барои аксари мухлисон қабули анҷоми эраи Месси ва Роналду осон нахоҳад гузашт, вале фаромӯш набояд кард, ки футбол ба таври динамикӣ рушд мекунад ва ҳамеша дар тағйирот қарор дорад. талантҳои нав пайдо шуда истодаанд ва бо анҷоми баҳсҳо сари Роналду ва Месси дарро ба чеҳраҳои нав боз бояд кард, ки ҳунари худро нишон диҳанд. ба назар чунин мерасад, ки Месси ба тӯпи тиллоии навбатӣ он қадар майл надорад. ӯро дар охирҳои кӯрномааш дида гуфтан ба маврид мешавад, ки барандаи тӯпи тиллоӣ шудан он қадар маънои бузург ба Месси нахоҳад дод. пас чаро онро ба нафаре мисли Холланд намедиҳанд? ӯ бештар аз Месси ташнаи ин ҷоизаи нахустини худ аст. илова бар ин, Холланд омилҳои бештар барои соҳиби тӯпи тиллоӣ шуданро дорад. бо ташнаи рақобатҳо будан ва маҳорати голзаниаш Холланд ба Сити кӯмак кард, ки аз Арсенал пеш гузашта сеюмин ҷоми Премер-лигаро соҳиб гардад. ӯ ҳамчунин нақши калон дар муваффақияти дастааш дар ҷоми лига муқобили рақиби принсипиалӣ Манчестер Юнайтед дошт. аз ин ҳам муҳим, Холланд натиҷаи назаррас дар қаҳрамонии Лигаи Чемпионҳо дошт, ҷоизае ки пеш аз омадани ҳамлагари норвегӣ Сити соҳиб шудан наметавонист. Эрлинг дар лига ва дар Аврупо беҳтарин нишонзан гашт. ӯ ҳамчунин рекорди Алан Шерар ва Энди Колро шикаст, ки аз ҳама бештар дар як мавсими Премер-лига гол задаанд. ин нишондонро 28 сол касе шикаста наметавонист, вале Холланд бо 36 голаш дар мавсими нахуст ин корро кард. ин ҳам дар ҳоле, ки дар ҳисоби Холланд 32 бозӣ аз 35 ба қайд гирифта шудааст. бо ҳисоби миёна Холланд ҳар 77 дақиқа ба голзанӣ муваффақ шудааст ва ҳатто 3 бозии дигар ба майдон наваромада буд. акнун тасаввур кунед, ки дар соли ҷорӣ бо ҳолати беҳтар чӣ корҳоро ӯ дар майдон мекунад. баъзеҳо қаҳрамони ҷаҳон шудани Мессиро баҳои баландтар медиҳанд, вале фаромӯш набояд кард, ки ӯро дастаи қавии Аргентина кӯмакрасон буд. Холланд бошад ин сатҳи дастгириро дар мунтахаби Норвегия надорад. боз сабаби дигаре ҳам ҳаст, ки чаро Месси барандаи тӯпи тиллоӣ намешавад. мавсими қабли ПСЖ дар даври 16-ниҳоии ҷоми Фаронса ноком шуд. муваффақият дар Лигаи Чемпионҳо, ки Месси барои ҳамин оварда шуда буд, боз бо нокомӣ ҷамъбаст шуд. баъди бо талош баромадан аз гурӯҳ, ПСЖ дар даври 16-ниҳоӣ бо Бавария рӯбарӯ шуд. Месси ҳарчанд дар ин мусобиқаҳо кӯшиш мекард, вале бо нокомӣ дар карьераи ӯ ба охир расид. рӯзҳои охираш дар ПСЖ бошад бо хотироти бад аз ҷониби мухлисон гузашт. хулосан, новобаста аз натиҷаи тӯпи тиллоӣ, мо бояд дарк кунем, ки футбол ба сатҳи дигар баъди эраи Месси ва Роналду гузариш намуда истодааст. ҳама хизматҳои кардаи ин ду легенда дар ёди мухлисон ва дар таърих нақш меёбад. маҳз рақобати онҳо буд, ки пешравӣ дар фаъолияти касбиашон дида мешуд. оҳиста оҳиста футболбозони ҷадид ба ҷои нобиғаҳо рӯи майдон мебароянд ва баҳри мухлисон ҳунари доштаашонро ба маърази тамошо мегузоранд. ба ҳамин тамом дӯстон, то наворҳои баъдӣ, хайр.